мисол дар ин ҷо дарвозаамон ай чанд сомон саршида то чанд сомон мешавад? ай 3000 сомон то 30000 сомона дарвоза ҳастанд. ин ҷо качели ҳам ҳаст, качели барои падару модаро оилавӣ мешинад ёнбош карда, чой барои хӯрда. дача, барои ҳавлӣ, барои чизи боша качелои тайёр дорем. Ассалому алайкум дӯстони азиз, имрӯзанги навори мо олами дарвозаҳо. 2026 солда дарвозаҳо нархош чӣ хел шидеса, ба шумо нархоша гап зада мерем. Видеоро бо диққат то охириша тамошо кунед. Манзилимон шаҳри Бохтар, бозори Ҳоҷи Шариф. Ҳозир пурра маълумота барои шумо мефаҳмонем. Як чизро фаромӯш накунед, агар шумо дарвоза харидорӣ кардани бошед, тамоми минтақаи Тоҷикистон доставка установкаш ройгон, яъне ки бемаҳдуд. Ягон мақсад 100 километр, 200 километр хеле маҳдуд надорад, бемаҳдуд тамом минтақаи Тоҷикистон бошад, доставка установкаш ройгон. Видеоро бо диққат то охириша тамошо кунед. Ҳозир акай Дониёра ҳайдод мекунем. Акай Дониёр, ассалому алайкум. Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. Худо ба шукр. Раҳмат, шумо ҳастед инҷа. Ҳозир 2026 солда ина дарвозаи и хайтек мегем, чӣ хеле мегем ира? Дарвозаи хайтек ҳай. Ин дарвоза бисёртар дар тарафҳои Догистон бисёр мешавад. Дарвозаи беҳад фасон буромад. Хай ин дарвоза мақсад ки хай хитон баҳо битен. Чӣ Солиш 2026 пачка пасалафан ҳам хеле. Якин бор дар Тоҷикистон ҳамин дарвозаро мақсад ки мо соз кардесем. Фаҳмо. Фақат ин дарвозаро не ҳамин дарвозаҳое ки ҳозир сиёмка мекунем ака. Ягон ҷои Тоҷикистон дар бигем нестаям хато намекунем, барое ки бисёраш навинка. Шит. Ана ки дар бораи дарвоза маълумот метем, размериш чанд ба чанд, материалаш чӣ хеле ва нархаш чӣ хеле акай Дониёр? Размер 4 ба 3 баландиш 3 метр, бараш 4 метр. 4 метр. Хоб, ана нархш боша 18000 сомон, доставка установкаш ройгон Ройгон, тамом минтақаи Тоҷикистон. О, фарқ надорад ки мақсад ай Душанбеан, ай Ваҳдатан, ай Ҳисоран, ай Файзободан, ай кадом минтақаи Тоҷикистон, шаҳри Бохтар, Калхозобод, ҳама ҷо доставка установкаш ройгон аст. Хоб, дӯстони азиз, тамошо кунед, 18000 сомон тамоми минтақаи Тоҷикистон доставка установкаш ройгон. Ай беғаз ин бо дигар намуд сифат дизайнош ҳаст, ҳам хеле аст. Кадомаш маъқул шавад, ҳисоб китоб мекунад, нархаш чанд сомон мешавад. Хулас дагор карда мегида, ҳозир ҳамин намудаш 18000 сомон бо доставка установкаш. Акнун дигар намудаш мезгарем, пара мезгарем, дӯстони азиз, тамошо кунед. Ия дарвозаи навбатӣ боша, иш дарвозаи Тоҷ. Тоҷа? О, ин дарвоза ҳам хай гилкори дарвоза. Ҳамин листое ки дора, ина пеш биёр бародар. Як наздиктар бигардем. О, ин листои печка, ин ҳамин гилдоро мақсад листо дар печкаҳо мешаванд. Листои ғавсанд. Листо чанда инака? Листо талшинаи 2 2. Мақсад иқавқада намепурсад, мустаҳкам. Мустаҳкам ай, вазвин ай мақсад. Листо нархи чанд боша, ҳамун нархи ҳамун ай. Фаҳмо. 18000 сомон. Ишам 18000 сомон. Размери чанд ба чанд? Размер 4 ба 3. 4 ба 3. Фаҳмо. Ин дӯстони азиз, бо дигар намудша мезгарем бо дизайнери, бо гилкори маъқул одамо да, ина марҳамат одамое ки хонашона базер мекунанд, ина дарвозаи Товус ном дорад. Ина товусҳои болош Товус тамошо кунед чӣ хел шумо ина дастҳои калон, дастҳои дароз, хилф, калид, ҳама чи комплект. Нархиш ҳам ҳамин хел 18000 сомон, доставка установкаш хатия. Фаҳмо. Як бор дигар материалшо гап зада будем, листош чанда чӣ хеле шай? Листо талшинаи 2. Хоб, размер 4 ба 3. Ози ҳамин размеро ҳамаш 4 ба 3. 4 ба 3. О, 4 ба 3. Хоб, профилош тарафи чарнираш 2.5. боқӣ мондаш 2. Фаҳмо. Дӯстони азиз, барои шумо кадомаш маъқул шудеса, фикротон дар комментария нависед. Тамом минтақаи Тоҷикистон доставка установкаш ройгон. Бо давом метем. Ана ай боша дарвозаи навбатӣ боша, дарвозаи беҳад иам фасонай. Хай ира навинка, иам дар Тоҷикистон нест бигем мешавад. Ин гилкориш хати, кузош хати, дизайнери болош ҳам ҳаман ябич як бор тамошо кунед. Ишам хай ҳамин хел. Мақсад листош мустаҳкам. Мустаҳкамиш да ка гарантия. Гарантияш хати. Листи ки мо мегем, листи печка, агар ҳамин чиз набоша, мақсад 100% ҳамин чиза возврат кунад. Ай ҳама да пешиш ҳамин ҳозирашда. Фаҳмо. Хоб, нархи боша 25000 сомон. Доставка установка. Размераш чанд ба чанд? Размер 4 ба 3. 4 ба 3. О, размер 4 ба 3. Хоб, давом метем, нишон метем. Ана ай дарвозаи Тоҷ. Дарвозае ки беҳад иам фасон буромагиай. Ҳамин дастҳои калоне ки ҳамин дастҳоро дар дарои масҷид мезананд. Дастҳои мақсад простой неста. Мустаҳкам. О, нархи боша 28000 сомон. 28000 сомон. Иам размераш 3 ба 4. Размер 4 ба 3 ҳама стандартан. Баъд размеро ки мақсад размери хонашон майдатар боша, калон боша,
ва размери хичон тайёр мекунем. мақсад кадом размер дар кор боша шумо тайёр кардан метед. боша. дӯстон азиз, барои шумо кадом дизайнс маъқул аст, чӣ хел сурат дошта, чӣ хел боша, ҳамаша барои шумо раён мекунем дар WhatsApp. Кадом намудаш маъқул бошад, тайёр кардан медиҳад. Пар размер ҳамкин аст. дарвозаи император хай дарвоза ака ҳамаи наворода буд. Дарвоза мақсад гап загем кадоми тамошо каргай, дарвоза беҳад дарвозаи хадавоя иям. خب нархи боша 17000 сомон. 17000 сомон. Доставка установкаш хата. Листош, размераш? Листош толщинаи 2 иям. خب размер 4 ба 3. 4 ба 3. 4 ба 3. ина дӯстони азиз, кадом намудаш маъқул бошад? Ман беҳад фасон омада. Кадом мегиред? ин пара бо як дизайни нав аст. Ана иҷа дарвозае ки беҳад фасонаи дарвоза одамои классик меган, мақсад гил пил надошта бошанд меган, ана ин классика. Ин дарвозаи фасона, мақсад хоидави айда. Ям 2026 солай? Идам 2026 солай. Ана айда навигарӣ кардем, обналишка кардем, қоши болоша тайёр кардем, лазер, ҳамаш хоидави. Хоидави, нархи и боша 18000 сомон, доставка установкаш. Ям тамоми ҷумҳурии Тоҷикистонда ройгон аст. Размер ин чанд ба чанд? Размер 4 ба 3 фақат дарвоза, мисол қошаш хати 4.60 ба 3.60 мешавад. Яъне ки вай гирдош берун меброяд. Вай как обналишкаори дар танаи девор мақсад сесма пояса маҳкам мекаргиша. ина бо нигоҳ кинед чӣ қадар хушрӯ омадааст. дӯстони азиз, дар ин ҷо беҳад дарвозаҳо бисёр аст. ҳозир бо дига тараф мезгардем, парадан бо чанд намуд дарвозаҳомон ҳастанд. мисол дар ин ҷо дарвозаҳомон ай чанд сомон сарша то чанд сомон мешавад? Аз 3000 сомон то 30000 сомона дарвоза ҳастанд. бемало кадомаш маъқул бошад, заказ кардан мегиред. дар WhatsApp менависед, каталогша мепартояд, кадом намудаш маъқул аст, кадом размер дар кор бошад, бемало занг зада муроҷиат кардан мегиред. ҳозир бо дига дарвозаро барои шумо нишон медиҳем. ина дӯстони азиз, боз як намуд дига классик мешавад. хоб нархҳои ин чӣ қадар аст акай донёр? нархи иам ҳамун нархҳои ҳамаи сёмка кардесем. як нархан 18000 сомон, доставка установкаш тамоми ҷумҳурии Тоҷикистон. материалошон материалои ғавс аст. материало агар фигураош мақсад ҳамин фигура бо мешавад ки материали тинуктар хати варианти бо арзонтар бо мисол оҳани тинук бо арзонтар мешавад, оҳани ғавс бо қиматтар мешавад. хоб ҳамин дарвозаҳомон чанд соли краска расхӯ шудага? мисол 1 слой 2 слой краска задага? 2 слой краска мешаванд ё ҳамаш 2 слой краска мешаванд. 4 банка краска мерава як тая мида. Я дарвозада. Поли грунтовка, краска, дождик, ина пеш биёр дар сёмка. Назикта мебиёрем. Ҳар як дарвозаи ман хеле дождик дорад. Мақсад ки бо стили навштага. Агар маъқул шавад дождик мезанад, дар куна бошад намезанем. Агар набошад намезанем. Фигураи дарвозаро беҳад фасон каргай. бо ай ҳамин фигура бо свети мақсад малоч нишастад. Сери шастад, свети малоч нишастад. Ду свет дорад. Иам ҳамин хел, ҳамин нархошон ягай хилф, калид, даста, ҳамаи комплекта установка ҳамаш медрояд. Ям 18000 сомон. 18000 сомон ки фигура беҳад фасона хак. Дизайнерш ҳам дизайнери фасона беҳад ин дарвозаам бисёр. Ям размераш 4 ба 3. 4 ба 3, размеро ҳама 4 ба 3. размерои дигарош фақат падзакас мешавад. Падзакас мешавад. Фаҳмо. Хоб ина як дига намуд. Дарвозаи шоҳона, дарвозае ки ям стилиш беҳад фасона, размери 4 ба 3 ҳам тайёр дорем, 4 ба 2.90 ҳам тайёр доре. хоб нархи ям ҳам хел 18000 сомон, доставка установка ҳамаш дар дурунш медрояд. кадомаш маъқул бошад ин кадомаш маъқулай фақат материалошон ягай, фақат гилошон, фигурошон ягоншон фарқ мекунад. материало ҳамаш ягай. ана ин материали камтарак материалаш мақсад средния. ана ин нархи 13000 сомон. фаҳмо. И размераш размер 4 ба 3. 4 ба 3. И материалаш чанда гира? материал 1.5. 1.5. фаҳмо. ин дӯстони азиз, интихоб кардан гиред, беҳад вариантҳо бисёр аст. бо ипарада бо як ина дизайни нав, ям 2026 сола. иам дарвозаи ӯзбекистон аст, дарвозаи самарқандӣ. ин стило бисёртар ӯзбекистонда мезананд. размери 4 ба 3 тайёр дорем. нархаш 11000 сомон, доставка установкаш хати. ҳамаш дар дурунш медиҳад. ҳамин як обуначиёмона савол гуфтем. дӯстони азиз, барои шумо кадом стил дизайн маъқул аст? ёки стили ӯзбекистонӣ маъқул аст, ёки стили доғистонӣ маъқул аст? кадомаш маъқул аст? фикротона бемалол дар комментария нависед. ҳамонда нигоҳ карда бо мо заказоро ҳамонда нигоҳ карда тайёр карда мегирем. ҳамин мешавад? анам хел мешавад. баъд кадомида ки фигурае ки кадомиш маъқул шид, амро метавонад скриншот карда дар WhatsApp
970 55 55 52 WhatsApp пайваст ай. Мақсад ин ҳамин дарвоза мада маъқул шид. Размери мақсад ҷоша бигам мо ҳисоб китоб мекунем чанд сомон мешава мегем шумо. ҳамон ё када тайёр када метем. Тайёр мекунем. Фарқ надора. бисёри одамо дар муҳоҷирати меҳнатиянд мо худмон бурда мечаспонем доставка установка бемалол бурда иам дарвозаи самарқандӣ ай дарвозаи фасон мобайно ҳама никел заги ай размер 4 ба 3 баландиш ишам ҳами хел нархш 11000 сомон ҳамашон як нархан бо ин иҷа бо дорем самарқандӣ иам беҳад стили фасона ана ишам ҳами хел материали иш камтарак среднитарак ай ай иошда камтар фарқ мекунад нархи ишам ҳамун нарх ай расходш я расход ай материалшон ҳами хел ай хоб материал чанд ай материалш средни ай як се фаҳмо ана бо иҷа дорем самарқандӣ ана ёш стилое ки ёш тумба доштан барошон и бе тумба кадом мидам сол тумбаш маъқул нест ай иам дизайнерш дизайнери фасон ай хай дастҳои калон дастаи қалб калид ҳама чи комплект шуда ай нархи иам ҳам хел 11000 сомон доставка установкаш хати ай ана иҷа дарвозаи иам беҳад фасон ай ишам самарқандӣ ай самарқандӣ ай нархи ишам 11000 сомон размер 4 ба 3 дарвозаҳо ҳар якташ гермети хати маҳкам мешаванд бародаро гирдош ҳамаш гермети хати маҳкам мешавад барои ов надромаданаш ҳамин ов ки даромад мепусо ё ки зангова мехамба барои ҳамун ҳамаша маҳкам мекунем ҳа сифатҳои кор фарқ дорад бародаро ҳамин дарвозакун бисёр ай дарвоза сифати хубаш мақсад кам ай катҳои шоҳона катҳои шоҳона дизайни оҳанои бақувват хати мақсад оҳанои ғавз хати кадемаш истоли лазерни гилдори фасон хоб размераш чанд размер 420 ба 220 ай мақсад барои оилае ки калонан бисёриянд беҳад чизи хубай да хоб ана нархи боша 3500 сомон 3500 сомон дӯстон азиз ин катҳоро нархаш 3500 сомон бе тахта бисёр кас фикр мекунад ки тахташ қате не тахташ қате не ҳамин фақат оҳан холӣ дӯстон аз 3500 сомон тахтара мисол бигам пазакас тайёр мекунем тахташ қати равониш мекунем бисёр одамо дар муҳоҷирати меҳнатиянд роӣ мекунем тахта мезанем хун равониш мекунем фаҳмо снимаш мақсад ки снимат мекунад мисол метавонанд ки замистонда мақсад ҷамъш кунанд снимат кунанд бо тоистонда установкаш кунанд инҷо качели ҳам ҳаст качели барои падару модаро оилавӣ мешинад ёнбош када чой хӯрда барои ҳавлӣ барои чизи бошад качелои тайёр дорем хоб дорем 4500 бо мисол дорем ҷа оҳанои гилдор хати хоб 5000 сомон и бо бақувваттар бо иҷа бо раисо штаги ёнбош када инам бародаро штаги ҳама каса ҳои кейсан ана иш бо шоҳона вообще фасона 4 нафара бемалол мебардора 4 нафар 100 килоара мебардора бемалол худо нархи иш боша 6000 сомон ин дӯстон азиз кадомаш маъқул бошад бемалол занг зада муроҷиат мекунед падзакас бошад падзакасам тайёр кардан мегирад худо фарқ бисёр кас мепурсанд дарвозаи арзонам ҳаст бале ҳаст ина дарвозаи арзон нархаш чанд нархаш 6500 сомон доставка установкаш ройгона размер 4 ба 280 ай истой печатной бо печатной дар стили хайтек аст 6500 доставка установкаш хати аки ин 6500 сомон мисол яхе одамо мардум ҳаст ки то 150-200 километр мисол клуб занг мезана и чӣ хел мешава пакетат мекунад барои доставка установка доставка установка ё 100 километр 100 километр яъне ки ай 8000 поён шид 100 километр доставка установка ройгон мешавад ана ин дарвозаи хуҷандӣ аст бу дарвозаи хуҷандӣ да 7500 и доставка установкаш ройгонаи тамоми ҷумҳурии тоҷикистон ройгонаи и чанд сомони 7500 сомон фаҳмо ина дӯстон азиз 7500 сомон бо як варианти дигар ана варианте ки бисёр озӣ ҳамин одамо ҳамида мисол закас як 7-8 дума закасай бисёр маъқул шудагиай листои печка хатиай ғавсай 9500 сомон доставка установкаш хатиай беҳад варианти зураи ина 4 ба 3 тайёр аста тайёром бемалол қалб даста ҳамаш комплект шуда ана дарвозаи навбатӣ бошад дарвозаи хайтек стили нав размер 3 метра 3 метра кадоми дар кор бошад листои ғавз хатиай 3 ба 3 ай
нархаш 5500 сомон. 5000 сомон. Хоб, бо иҷа вариантҳо дорем 4500 сомон. Аҳа. Бо вариантҳо ҳастай 3000 сомон. 3000 сомонам дарвоза 3000 ҳаст. сомон материалашон тиника мисол. Аҳа. Дорем ипарада бо 3000 сомон. Иҷа бо дорем 3000 сомон 3 метра кадоми да мисол Хулас махкур ай аст. 3000 сомон боло сар мешавад. Бола сар мешавад. Размери 3 метра кадомида дар кораи марҳама 3 ба 280. Аҳа. Листои печатнои хатияй ана нархш боша 5500 сомон. Ана бо размери 3 метра дорем. 3 метра листои ғавс хатияй 4000 сомон ай, неки листош ғавс ай 4 ба 250. Аҳа. Даста мақсад Қоидави. қоидави ҳамаш. Светшам свети фасона. Ана дарвозаи арзонтар бо дорем 3500 сомон. Аҳа. Размершон 4 метра, 4 метра ба 2 метра. Бо ай парад дорем бо ғавстарай 4500 сомон. 4 ба 2 метра. Беҳад ён фасона шоколадния. Бо свети осмониша дорем. Нарх 4500, 4 ба 250. Ана хайтек дорем, хайтекой сей дорем. Размерш 4 ба 260, нархи 6500 сомон. Ана и парада дорем. Печатной трансформаторный свет, мақсад кадомида махулай. Нархиш 6500 сомон, размери 4 ба 270. Листош чандай? Листо якнима. Якнима. Ана Небоя хайтек дига. хайтекой нав дорем осмони. Ана ям бисёр хайтек фасон ромагияд. Тамошо кунед. Нархиш 7500 сомон, доставка, установкаш дар Дуруншан ёра. То чанд километр? То 100 километр. 200 километр. Дар Дуруншан. Стилои хайтек, хай Аҳа. стила ҳама мегӯна хайтек. Нав размериш 4 ба 280. Аҳа. Нархш боша 7500 сомон, доставка, установкаш қатия. И то чанд километр? То 100 километр, 100 километр, доставка, установка ройгон ай бародаро. Хай 100 километр ки зиёд чи О. договор мешава, мақсад бисёр намешава, амушам арзонтар Барои мебарад. ака роҳгиро хуш Роҳгиро мешавад. ягон чи сомон хуш мешава. Фаҳмо, и парада бо як дига дизайни дига. Парада листои печатнои хатия 4 ба 250, нархиш 4500 сомон. Ана ёра доставка, установкашон отдельния. Аделия. Вобаста ай минтақашон мекунад чанд қадар роҳай. Аҳа. Ёра отдельно ҳисоб мекунем. Мисол кадомида дар корай бинависона ки мисол ма фалон минтақаем. Ҳисоб мекунем роҳгироша, установкаша тамом. Фаҳмо. Дар ҳамин сех 4500 сомон. 4500 сомон. Ин бе установка. Бе установка. Фаҳмо. Ана иҷа дарвозаи хайтек дорем. Аҳа. Нарх 7500 сомон. Ям беҳад стили фасон ромагияй. Аҳа. Дизайнершам Шурбо. бисёр озомода маъқулай ҳова. Нархиш чила кайда? Нарх 7500 сомон. 7500. Размераш? Доставка, установкаш хатия. Размер 4 ба 280. Аҳа. И доставка установкаш то 100 километр хулас. Фаҳмо. дӯстон азиз, фикрҳои шумо чӣ хел аст? Бемалол фикротон дар комментар нависед. Манзили мо шаҳри Бухтар, бозори Ҳоҷи Шариф. Баъди мошинбозори гузашт омадан мегирам хелас. Рақамҳо дар зери навор ҳаст, бемалол занг зада муроҷиат кунед. Акай донед ҳозир нархҳоро гуфта гузаштем. Аз номи канали Колхозобод ТВ мақсад гап задан ягон муомила дорам, асон мешавад чӣ хел аст? Аз номи канал ки гап задан иншоалло ягон чиз скидка мекунем. фаҳмо. дӯстон азиз, ҳамин суханро фаромӯш накунед, яъне ки аз номи канали Колхозобод ТВ суҳбат кардед, яъне ки сухан кардед, барои шумо боз ягон сон танқид дода мешавад. саломат бошед дӯстон азиз, ҳамин видеоро максимале паҳм кунед. Дар 2026 сол нархҳои дарвозаро ба шумо пешниҳод кардем, кадомаш маъқул бошад, марҳамат бемалол омада харидорӣ кардан. Худо хаҳр, худовам якта дарвозаи нағз заказ кардаги вақте ки бучид ба шумо да иншоалло нишон метем чӣ дарвоза заказ кардед. Саломат бошед.